ҳамкориҳо байни ду давлати абалқудрат Тоҷикистон ва Ӯзбекистон. Албатта ширкати Somon Travel бо ҳамроҳии ширкатҳои сайёҳии Ӯзбекистон моро ҳамчун меҳмон даъват карданд. Албатта ки дар ин ҷо донишҷӯҳои Ҳиндустон, дигар миллатҳо ҳам буданд. Мо дар ин форум ҳамчун меҳмони олиқадр иштирок кардем. 16 ноҳия хӯрокҳои миллии худашонро пешниҳод карданд. Ва як бори дигар мо фаҳмидем ки дар ҳақиқат ако укои Ӯзбекистон Тоҷикистон баръало дида мешуд. Ҳама таомҳои Тоҷикистон ва монанди таомҳои Ӯзбекистон ва мисли оши палав, қурутов, гӯшт бирён, дигар хӯрокҳое ки мо дар Тоҷикистон истеъмол мекунем ва дар ин шаҳрҳо баръало дида мешуд. Ина марҳамат бинед ва ҳаловат бибаред. Самбуса, чал пак. Рости гап ташаккур мегим ба кормандони сайёҳӣ ки чунин барномаҳоро баргузор мекунанду мо омада мебинем ва ҳаловат мебарем. Ва дар охир Ҳабиб Ҳакимов, сарояндаи тоҷик, як ду суруд хонд баҳри ҳама ҷамъомадагон ва хулоса ду рӯзе ки дар Ӯзбекистон будем, рӯзи хубу хуш буд. Сарбаланду хунобод бошед.